ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали мо, яъне ки канали Авто ТВ. Дӯстон, имрӯз 20 ноябри соли 2025 навори хонаҳо ва квартираҳо кардем баҳри шумо. Дар байни як дона автомобил ҳам ҳастай. Ана дӯстони азиз, меҳмон бошен, дар канали мо нав омада бошен, хоҳишманд ҳастем лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. Аз шумо ягон чиз намеравад. Дастгири шумо дӯстон пешравии кори мо аст. барои реклама кардани хонаи худ, барои зуд савдо кардан метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. Бардори азиз, дар YouTube, TikTok ва Instagram насиб боша мегирем, рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат хона бошад, мошин бошад, кадом намуди техника бошад, бардоро савдо мекунем. қисса кӯтоҳ, мақсад оли. Бардори азиз, тамошо кунед навори имрӯзара. мегзарем ба эълони якмон. эълони якмон чие? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар аст, аниқтарш дар ноҳияи Кушониён, дар савхози Файзалӣ мегӯяд, назди шӯъбаи чорум. иборат аз ду ҳуҷра дорад. 5 сотиқи замин дорад, бардори азиз. 5 сотиқи замин, дукомнатаага, як коридори дароз ва як баня, дегдонхона ҳам дорад. нархш айни ҳол 300 000 сомонӣ гуфта истодаанд. ҳатман аз номи канали мо савдо дорад, не бардори азиз, савдои хуб дорад. иро фаромӯш накунед. рақамҳое ки дида истодаем бардоро 886 36 13 13 имо ва +7 977 140 41 89 ҳам WhatsApp маромад бардоро занг бизанед. бутавонед дар имо, бутавонед дар WhatsApp, бутавонед дар рақамҳои оддӣ. обу свет дорад. ҳуҷҷатш ҳама 100%. масҷид ва беморхона ҳастай. дар наздикиш мағоза ва садик 400 метр дуртарай. ремонти хона, бардори азиз, барои зиндагӣ кардан тайёр аст. номери дастӣ ёки WhatsApp якада занг бизанед, муомилаи хуб мекунад қаттон. 2 миллион. Bina ise Aysin dışında biliyor. Takatmıyor. Cenaloga. İsmera kam tadiga buzuri kalına, iyice buzuri safina. Hamidi. İhonayım o. O namızdan ya özü etkiş bu meram durumu şanışım netu. Ye bu para kişi. Tam ray kalına buzur. Якже сохтмон рафтиса, фез рафтиса сохтмон, ядамон пас иншалло ки буд мешава, полни, таҳташ полни магазино мешава, намҷа нами 4 этажа. ремон рафтиса, ина юра бо кафелоша бизан. Ина ҷура ина. Яки неҷа ҷимо корои вазмиша полни буд кадем, иш хонаи спальнишай полни қоидаи кагиҷа я треза инхе инаи хонаи калунша полни наҳа бидид ҷа хонаи шашбасаи қоидаи иси бузур инаиҷа бузурай устаракш музданида Темур Раимов зиндагӣ мекунад. инаиҷа бузур. ин ҳиҷа нига ҳиҷа мерем. хоб корои ин ҳиҷа кухниша ки хай бо буфорат ира хона мекунӣ. желани худата зависини. ай потолок мотолок. инай баняшай корои сантехникиша мо буд кардагим. шкатур кардагӣ, стяжкаша кардагим. на монтаж свет ҳамаш ҳаст. инаиҷа ҷои ҷангш, инаиҷа калидори калон, калидори кушод, иҷа ҷои чизош, ҷа симои телефон, ҳама чиз кашидагие. ҳама то интернет, телефон, ин антена ҳама ҳаст. инаи хонаи калон, инаи калидор, рӯпару кухни. тамоми қоидааш қатина чӣ хеле ки мефорад бо ягон саволе ки боша марҳамат. ҳамин қадаре ки акамон гап зад, мақсадаш ки бардоро дар ҷои хуб аст, харидорҳои аниқ марҳамат кунед мега. рақамо мондагӣ буд. Toyota Mark X-Zio, бардори азиз, сош 2011 автоматикай
бензини холли мехра дар ноҳияи восеъ айни ҳол қарор дорад. Бародари азиз, танҳо бензин дар ноҳияи восеъ. моторш 2.4 аст. рақамҳои 985 60 61 62 бинед чӣ номеро крутое. занг бизанед агар харидори ҳақиқӣ бошен. мошинча тоза, ҳуҷҷатҳои солона дора, савдои хуб дар болои капот. бихоҳӣ мега хати уста биё, исоси ваҷдени ки табдил боша, харидор кун бародари азиз. 82000 сомонӣ нархи автомобил Toyota Mark X Zio. панҷум эълон мегзарем. хуб, хонаи фурӯшӣ дар вилояти Суғд, дар Суғд аст, дар шаҳри Истиқлол. Суғдам Истиқлол дора бародари азиз, собиқ Табошар мегӯяд. Шиншо Шоҳтемир. як комната дорад, 29 метри квадрат дорад, дар сеюм ошона айни ҳол қарор дорад. ремонти бениҳоят хуб дорад ва нархи арзон дорад бародари азиз. 150000 сомонӣ квартира дар сеюм ошона дар Суғд аст. бародари Суғд буда рақамҳое ки дида истодаен 924 44 6205 ҳамватса ва ҳамдасти акада марҳамат занг зада муроҷиат кунед. ремонти нав, ҳамом ҳоҷатхонаш як аст, отопление надора, техпаспорт дора. маълумоти иловагӣ агар шумо хуб бигирем бародари азиз, дар ака занг бизанен. ҳуҷҷатҳо омода, хона тайёр барои зиндагӣ кардан. инам хел хона боша бародаро марҳамат равонкунӣ рекш мекунем. эълони шашум мегзарем. хонаи фурӯшӣ боз дар Суғд, боз дар вилояти Суғд. ин ҳам дар Истиқлол аст, аммо дар кӯчаи бинокор қарор дорад. 2 ҳуҷра аст ин. дар дуюм ошона 57 метри квадратӣ бо нархи 185000 сомонӣ. ин ҳам хел ремонте бародари азиз. ҳолат ҳамин састаин ҳамин хел. техпаспорт дорад. навъи бино бардоро дуюм дараҷаи. рақамҳои 079 04 0077 марҳамат занг бизанед. ремонтиш боша бо ремонт, обу свет бародаро маълум ба шумо, техпаспорт дорад. марҳамат ака дига шарт нестае дӯстон табрики чиш таърифи зиёдш кунем. мақсад ки харидор бошед занг бизанед. ҳафтум эълон мегзарем бародаро. боз як квартираи фурӯшӣ будааст дар Душанбе. аниқтараш дар Жил Массив. як ҳуҷра дорад, 25 метри квадратӣ дорад, дар дуюм ошона айни ҳол қарор дорад. квадратш бениҳоят калон аст, бигем хато мекунем бародаро. нархаш 345000 сомонӣ, бениҳоят нархи қимат дорад. ана фикри ақидатон бародаро дар комментария хоҳишмандам банависонед. ҳамум ҳоҷатхона ҷудо, отопление ҳаст, техпаспорт дорад. маълумоти умумӣ дар бинои чорошонага аст. транспортҳои 5, 16, 18, газел, ваҳдат, автобус ҳамин чизо меро бародаро. 20, 37. ҳаштум эълон мегзарем. вақти зиёд шуморам нагирам, эълонҳо зиёд ҳастанд бародаро. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. аниқтараш квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. ду комната гайбача 40 метри квадрат, нам хеле люксай 340000 сомонӣ. люкс квартира дар Душанбе. аммо ошонаш бародаро сокилни. рақамҳои 988 13 64 31 марҳамат занг бизанен. ҳамон ҳоҷатхонаш як аст. неки ганг бениҳоят ремонти зур дорад. бинед бародаро, люкс квартира 340000. наздикиш дар наздикӣ чие? дар пеши цирк аст бародаро. назди цирк дай 340 та. 2 ҳуҷра 40 метри квадратӣ. боқи маълумот хоҳишмандам занг зада пурсон шавед. нуҳум эълон мегзарем. боз як хонаи фурӯшӣ будааст дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Гулханӣ, дар Ҳисор дар деҳаи Гулханӣ. бениҳоят номи зебо. масоҳати хона 100 метри квадратӣ. сотиқаш бошад, сотиқи заминиш 14-5 сотиқи замин дорад. 3 комната дорад бародари азиз. свет дида истодем ки рӯшанай, агар хато накунам. хуб, замин назди ҳавлигиш 4.5 сотиқай бародаро. 275000 сомонӣ нарх гуфта истода айни ҳол. дӯстон, агар ками течени 270 280 дошта бошен, шарт нест ки хитона қарздор карда аз шаҳр хона бигирен.
ана ми хонаам бардоро хуб аст, хонаи зебо. Ами умр бигзара хуб, тамом дигар. Даҳум эълон мегзарем. Боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Меҳнат Расвет. Конкретни хонаи бардоро. Бениҳоят хонаи зебо ва бо хиштҳои пухта. Бо ремонти нави замонавӣ, дорои 4 ҳуҷра, 2 ошёнагаҳ аст. Замин назди ҳавлигии хона боша бардоро 5 сотиқи замин аст. 330,000 сомонӣ нарх дорад. Рақамҳои 801 37 37 37. Конкретни номери крутой бо чунин ремонти нав. Бардоро пушт трасса, пушти хона трасса. Мошинаҳо мерава меоянд. Дар лаби роҳи Душанбе ва Қирғанай. Обусвет, таъмири зебои замонавӣ. Хайки бардоро аз дасти ма меқамеяд. 11-ум эълон мон ҳамин ҳаст ки бардор азиз растем ба анҷом барнома белайк нарем. хоҳишмандам аз шумо ҳатман обуна шавед дар канали мо. барои реклама кардани хона бошад, чӣ молу маҳсулот техникаҳо бошад ва ҳатто барои ҳамкорӣ ҳам боша бардоро метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. подписчикои муҳтарам, чанд рӯз бод навор накардам. пас таратса мекунем ки хонаҳои арзонтар баъри шумо пешкаш кунем. хонаҳои арзон бошад пешниҳод кунем бардоро зуд савдо. бардорои ғариб сарбаланд ва хонаобод бошед то наврҳои оянда.